салом ҳамзабонони азиз. чуноне ки олими рус физик ва химики ҷаҳонӣ ломоносов мегӯяд, халқе ки гузаштаи худро надонад оянда сохтан наметавонад. ба ҳамин хотир баъзе пантуркон ва панарабон мехоҳанд ки мо оянда насозем, гузаштаи моро фақат дашном ва таъқиб мекунанд. бародарон, бидонем ки гузаштагони мо на танҳо тамаддуни зардуштӣ офариданд, балки ғайр аз ин се динигар ҳам динҳои ҷаҳонӣ, чуноне ки динҳои иброҳимӣ мегӯянду яҳуду араб аз онҳо фахр мекунад, халқи мо ҳам дорои фахр буд. дини аввал дини монӣ буд ки ба дини насронӣ наздик буд ва дуввум дин дини маздакӣ ё ки ба таври ҳозир социализмӣ буд ва дини аввале ки гузаштагони мо сохтанд дини меҳр ё ки дар аврупо ӯро дини метро мегуфтанд ва дар мусулмонҳо дини иброҳим.